ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Ин қисса марбути ҳамон занҳое ки шавҳар дореду аммо шавҳарҳои шумо аз дасти шумо нороҳат аст, розӣ нестанд. Хуб гӯш кунед, ба монанди ин ҳамсари чӯпон бошед. Умедворам ки беҳтарин зиндагии шумо мешавад. Пас қиссаро то охир хуб гӯш мекунем. Умедворам бар шумо маъқул мешавад. як марди фақир дар деҳаи худ молҳои ҳамон деҳаро одамонро ҷамъ карда дар адиру саҳроҳо вонӣ мекард, чӯпонӣ мекард. вазминиашро бар касе бор намекард. аҳлу оилаашро бо ҳамин меҳнат нигоҳубинӣ мекард. ин марди чӯпон як зани солиҳа ва оқила дошт, ки аҳволи шавҳарашро дарк мекард ва ҳеҷ гуна камбудии зиндагиро ба рӯяш боз намедошт. барои ин зан шавҳараш беҳтарин мард ва беҳтарин инсон ва хушбахттарин мард дар дунё буд. дар деҳа кадом оилае ҷанг шавад, мардҳо ба занҳояшон мегуфт: рафта аз зани чӯпон ибрат гир, бубин, баъд мефаҳмӣ, гуфта таҳнаҳо мезаданд. рӯзе аз рӯзҳо раиси маҳалла аз ҳамсараш хафа шуду ҷаҳлаш баромад. ҷангу ҷанҷоли хеле зиёд кард ва гуфт: эй зани беақлу нодон, як гапро намефаҳмӣ. ба назди ҳамсари чӯпон рафта каме бошад ақл ёд гирифта ибрат бигир. зани раиси деҳа гуфт: чӣ, рафта аз ҳамсари чӯпон ибрат гирам? охир ман як зани раиси деҳа омада аз зани чӯпон ибрат гирам бояд. ҳамин хел? охир ӯ зани чӯпон бӯи молу гов карда мегардад. на ҳунар дораду на коре аз дасташон меояд. раис бад ҷаҳл шуда ба кор рафт ва ҳамсари ӯ бошад хеле аз суханони шавҳараш нороҳат шуда монд. ҳамин тавр аз ҷояш хисту гуфт: чаро ин ҳамсари чӯпонро ҳама таъриф мекунад? ман ҳам рафта як бинам, гуфта ба хонаи чӯпон рафт. дар ҳамин вақт ҳамсари чӯпон як косае дар берун буд об нӯшид. ҳамсари раис бошад омад ва гуфт: аз ҳамин об ба ман ҳам каме диҳед. гуфт. зани чӯпон ҷавоб дод: ин об гарм шудааст, каме интизор шавед, ҳозир ман ба шумо оби хунук меорам. ҳамсари раис гуфт: майлаш, аммо тааҷҷубовар аст, чаро худи шумо аз ин оби гарм нӯшидед? ҳамсари чӯпон гуфт: хонум, дар ҳамин вақт шавҳарам дар гармии офтоб молу говҳоро нигоҳ карда гаштааст. шояд ҳамон мехчае ки бо худ об мебарад гарм шуда бошад ва шавҳарам аз ҳамон оби гарм нӯшида истодагист. шавҳарам дар он ҷо оби гарм шударо нӯшаду ман дар ин ҷо оби хунук нӯшам. охир ҳамсариам дар куҷо мемонад? гуфта ҷавоб дод: агар ҳар марде ки чунин зани оқилаву солиҳа дошта бошад, хуш ба ҳолаш. бешак бар ҳамаи мо маълум аст, агар ҳар зане ки шавҳари худро розӣ карда аз ин дунё бигзарад, рӯзи қиёмат як нидое аз ҷониби аллоҳ таоло мешунавад ва мегӯяд: худованди мутаол ки ҳар кадом зане ки дар дунё манро ибодат карда, ризогии манро хоста бошад ва бо ҳамин шавҳарашро ҳам розӣ гардонида бошад, аз кадом дари ҷаннат бихоҳад, марҳамат дохил шавад. бале, агар ҳар марде духтарашро чунин тарбият карда бошад, духтари солиҳа ба воя расонида ба як марди солеҳ оиладор карда бошад, бешак гуноҳҳои ин падар аз пушти ҳамон духтари солиҳааш бахшида мешавад ва рӯзи қиёмат аз ҷониби аллоҳ таоло бо ҳамон духтаре ки тарбият кардааст, як то ду то се то бошад ҳам, аз пушти ҳамон духтарҳояш дохили ҷаннат хоҳад шуд. иншоаллоҳ. хуш ба ҳоли ӯ мардҳое ки чунин зан доред. хуш ба ҳоли ӯ занҳое ки шавҳари худро эҳтиром мекунед ва барои ризогии худованд ва барои ёфтани дари ҷаннат бояд кӯшиш кунем ки дар ин дунё ҳам худоро ва ҳам шавҳарро розӣ гардонед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.